ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки Хонахои Арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. Мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки дар номераи имо ватсап роя кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ватсаптон подлиста кунем. Марҳамат, рафтем. Якум замини фурӯшӣ. Якум замини фурӯшии назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар Москва, яъне ки дар Россия, дар Раменский район гуфтагӣ аст. Подмосковӣ мешавад. Аймекат мегӯяд 53 километр дуртар аст. Яъне ки тақрибан аз Москва то ҳамин замина 1 соата роҳ аст. Бародарон, замини назди ҳавлигӣ аст. Москва, Раменский район, ҳамин хел маълумот аст. 9.5 сотиқ замин аст ки замини холӣ аст барои хона кардан. гирдаш полни худ маҳкам, одамо мега полни худ зиндагӣ дорам, об свечам аст ва дарахтони навниҳол мевадиянда хали шинодага мекунед ки фақат замини холия гирдаш маҳкам аст. Метавонед ки хона када гирен, документош, ҳуҷҷатош, пули свет ҳамаш 100% кадагӣ аст. бо нархи 400 000 рубл фурӯхта мешавад. боз мегӯяд арзон ва вариантҳои алишиам дорад. вариантҳои алиши мега ягон хона аз территорияи Душанбе боша мегӯяд хонаи замини алиша мекунем. дар рақамошон имо ватсап пайваст дорам. баъдон кадоме ки сум кати мехирен 400 000 рубл бо савдо дорад. кадоме ки алиш мекунад аз территорияи Душанбе алиш мешавад. марҳамат, бештари маълумотро аз соҳибашон гирем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Норак, дар ҷамоати дуконӣ гуфтагӣ аст. деҳаи кӯли лахча ҷойша ки нафҳамед аз соҳибашон, яъне ки бо занг зада пурра када мегирем. 12 сотиқ заминаи обшим, 3 дар хона кардагӣ аст. якта калидор, кухни, баня, подвал ҳаст дар дуруни хона. хона поли худ бо гӯшти пухта кати омода шудааст, яъне ки проектҳои нав мустаҳкам ҳамин хел проект аст. бо нархи 180 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз савдо дорад. дар инҷа мега уже одамо зиндагӣ дорад. хай сохтмонош нопурра аст. боз и қайдига қум, санг ҳамин хел чизоре ки метавонед ки бо ягон сохтмоноша далши идома тиен срочта мега сум дара кора. ба ҳамин хотир фурӯхтасем. ҳуҷҷат ҳамаш 100% гирдашта одамо зиндагӣ дорад. ҳамаш обсвет дорад. хоб ба кадоми то ки маъқул аст, марҳамат, рақамошон дага. рақамҳои Тоҷикистон чӣ гап пайваст дорад ва рақамҳои Россияда имо ватсап дорад. марҳамат, занг занед, бештари маълумотша гирен. шумо агарам хали хонаҳои фурӯшӣ ё ки замин, квартира, мошин, чизе ки дошта бошед, дӯстони азиз, марҳамат, сурат ва маълумотша роя кунед. мо дар видеои оянда реклама фурӯшда мемонем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар пойтахт, дар 65 микрорайон гуфтагӣ аст. соҳибшон як хонага квартира ки не ки ду хонагаш кадагӣ ҳастанд. дар сеюм ошона қарор дорад. 42 квадрати метр ки обсвет дорад. ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, кондитсионер, термиз, ҳамаш қати мебелош кати метр мега соҳибшон. хона мега доми 4 ошуна мега нав аст, яъне ки проекти лелабудска мега проекти нав аст. хобу хатига мал доми панел невардун азиз. квартира мега тоза озода пеша шуда мега қариб 3 та мактаб аст. мега мактаби 57 ва 78 ҳамин хел мактабое ки ҳаст. хоб наздикии бозори деҳқон мега дӯстони азиз. мебел ҳамаи чиёш ҳаст. қатиш хона замонави 4 ошуна дома дар сеюмаш қарор аст. бо нархи 316 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд муомила ва савдои хуб мекунем. ба кадоми шумо ки маъқул аст 42 квадрати марҳамат, тамос гирен. бештар маълумоташа аз соҳибашон гирен. аз шумо хоҳиш мемонад ки фақат лайк бепула монед ва навори моро силкаша дар ватсапи мотон падиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, дар маҳаллаи Гулбута гуфтагӣ аст. поёни корвон мешавад. наздикии роҳи калонда мега, роҳи мошингузара мега, лаби роҳи калонда ҳаст.
обшим 3 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёра, якта калидор, ошхона, баня, кухниш дар дурмуш ҳаста. обсӯз мегӯяд паст, яъне дора мегӯяд бе ягон камбудӣ ҳамаи транспорти мошино мегӯяд, яъне ки ҳамаи хел чизо ба пешаш мегзара, пешашда мактаб, поликлиника ҳаста. бо нархи 310 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз муомила ва савдо мекунанд. ҷои 16 мега ҳамаи шароитош муҳайё ҳаста. хонаи ҳавлигӣ, яъне ки назди ҳавлигӣ дӯстон. ба кадоми шумо ки маъқул аст маърифат метавонед ки дар рақамҳои поёмда тамос гирен, пурраи маълумотро аз соҳибашон гиред. фақат шумо бояд навора тамошо кунед то охираш, лайка фаромӯш накунед. имконият бошад навори моро силкаша падиса кунед. раҳмат барои дастгириёто. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сарбарадорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар пойтахт дар 92 микрорайон гуфтагӣ аст соҳибшон. якхонага квартира аст дар дуюм ошина қарор дорад. 28 квадратни метре ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, яъне ки бо отоплени пайваст кардагӣ ҳаст. тирезаҳои пластӣ, ремонти хона мегӯяд барои зиндагӣ 100% омода аст. нормалния, яъне ки средни соза, лаби роҳ дар мега квартира наздошта аптека, мағоза, ҳамаи хел чизо аст. лаби роҳи калонда қарор дорад. 92 микрорайон гуфтагӣ аст. дӯстон, агар ба шумо ки маъқул бошад, метавонед ки тамос гирифта бо пурра маълумоташа аз соҳибашон гирен. бо нархи 290 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз савдои хуб дорад, арзонтар када метиянтона. марҳамат тамос гирен, бештар маълумотша худатон гирен. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аз сарбарадорон қарор дорад дар шаҳраки Шаҳруро, яъне ки тарафи ҳисор, яъне ки рӯдакидам дохил мешаванд. аз соҳибшон ҳамаи хел маълумот аст. замина рости гап нагуфтиянд чанд сотиқа, узри зиёд дӯстони азиз, аз мо вобаста намекунад, яъне ки соҳибшон нафаҳмудиянд. обшум мега 3 дар хона кардагӣ аст, якта баня, кухни, дегдонхона, временка хона ҳаст. барои зиндагӣ временка 3 дар хона ҳам кардагӣ аст ки гирдаш пол ниҳод маҳкам аст, дарахтони мевадиҳанда дорад, обсвечам ҳаст. бо нархи 145 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд муомила ва савдо ҳам дорад ки дӯстони азиз, даврӯза ҳама часпондагӣ хона ҷойсоза мега одамо зиндагӣ доранд. 145 000 сомонӣ боз савдо дорад. ки ҷойша ки нафаҳмида бошед, марҳамат тамос гирен, бештар маълумоти пурраша аз худашон гирен, яъне ки шарора уртабозда ҷойгир ҳаст мега соҳибшон. ҳамаш қоидави дарахт меварахт об свет дорад. марҳамат дигар маълумотша аз соҳибашон гирен. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сарбарадорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, инам дар пойтахт, яъне ки дар райони 39-33 микрорайонда қарор дорад. пеши гаида мегӯяд соҳибшон доми кирпичная. якхонага квартира аст дӯстони азиз, дар 4 ошина қарор дорад. 35 квадратни метре. обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ремонтшам хай средня барои зиндагӣ мешавад. ҳамаш 100% пешошда мегӯяд. бозор наздика, мактаб ҳаст, садик, ҳамаш ҳаст. хоб дӯстон, бо нархи 230 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд кадоме ки харидори конкрет на биёд аз пеш бинад, бо ягон чи гап мезанад. дӯстони азиз, марҳамат. ба кадоми шумо ки маъқул аст, метавонед ки бештар маълумоташа аз рақамошон гирен. шумо агар ҳам хали квартираҳои фурӯшӣ, заминои холӣ ёки хонаҳои тайёр, мошин, мағоза, квартира чизе ки набошад, марҳамат сурат ва маълумот шароӣ кунед. мо дар видео оянда фурӯш рекламада мемонем. албатта ки дар канали мо обуна шавед, яке подписатсия кунед, кадомто ки нашида бошен, лайкотона гузорен. чӣ хонае ки дар кор нашид, албатта ки мо ёфтем, пешкаштон мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аз сарбарадорон қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони ҷомеъ гуфтагӣ аст. соҳибшон амихел маълумот аст. дигар маълумоти пурра аз соҳибшон фақат Абдураҳмон ҷомеъ нагуфтиянд ки кадом кӯча ёки наздик дӯша нагуфтиянд. обшим 6 сотиқ замин аст ки 2 дар хона кардагӣ тайёра, якта калидор, баня, ошхона, кухни ҳаст. дӯстон азиз, ки якта калидори дароза мега 2 дар хона тайёр. хоб гирдаш маҳкам аст, обсветам дорад, хайр ремонт шуда, ремонташ хуб аст, чихел десехтон. бо нархи 200 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. аз 200 000 сомонӣ боз савдо дорад. дӯстоне ки аз территорияи Абдураҳмони ҷомеъ, яъне ки райони Кӯйбеш мешавад, амихи квартира сароф карда буданд. гирдаш маҳкам, даврӯзаи нав, хай бо худо тамос гирифта
пурра маълумотро гирен. Бисёри бад гавнаме, фақат шумо лайка фаромӯш накунед. Дӯстон азиз, агар ки бисёр такроршо узри зиёд, фақат шумо дастгирӣ кунед, барое ки ҳам меҳнатои мо барои шумо ҳасташ. аз тарафи шумо фақат як дуна лайки бепул монда. квартираи фурӯшии навбатии автобарадорон дар Султони Кабир қарор дорад. рӯпарӯи балнистаи Истиқлол гуфтагасаи соҳибшон ҳамин як дуна сурат дошта, неки ки квартира мега дар нуш ремонт кардагия мега соҳибшон. Духонага квартира аст дӯстони азиз дар чорум ошина қарор дорад. 35 квадрати метр ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термос дорад. хона ремонт кардагия мега ремонти нав аст. бу хайхтон дигар маълумот ча мега рӯпарӯи балнистаи Истиқлол мега соҳибшон. бо нархи 250,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз савдо дорад. кадомитон ки агар харидор ки бошед, марҳамат хай занг занед, мумкин ба шумо суратҳои нав гирифта равон кунед, ки рафта аз пеш бинед. марҳамат хай бо дигар маълумота пурра карда аз соҳибашон як бор дигар гиред. квартираи фурӯшии навбатии автобарадорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе. инам дар колхози Россия гуфтагасаи соҳибшон. шаҳри Душанбе дар колхози Россия. духонага квартира аст дӯстони азиз дар ҳафтум ошина қарор дорад. 42 квадрати метр ки обсветш ҳаст. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳаст. хона мега падъабой тайёр кардагӣ ҳаст. баня ҳамаш отделени ҳаст. унитаз ванна часпондагӣ ҳаст. мега квартира нав аст, яъне ки ремонтош падъабой тайёр аст. дар поёнош яъне ки ҷои супермаркет, мағоза, ҳамхели аптека, ҳама хел чизо дорад. чӣ хелисен ҷои шуда ҳамаш автоматически дар инҷа ҳаст. бо нархи 280,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд муомила дорад. 280,000 сомонӣ духонага квартира 42 квадрати метр. дӯстон, агар ба шумо ки ягон рӯз фаҳмо набошад, марҳамат хай бо як бор тамос гирем, бештар маълумотро аз соҳибашон гирем. квартираи фурӯшии навбатии автобарадорон дар пойтахт, яъне ки шаҳри Душанбе 46 микрорайонда, яъне ки 46да қарор дорад. духонага квартира аст дар дуюм ошина қарор дорад. 40 квадрати метр ки обсвет ҳаст. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис ҳаст. дӯстон азиз, ки хоб отоплени кондитсионер ҳам дорад. бо хай бо дигар маълумот шавед, отоплени пайваст ҳаст мега кор мекунад. ремонтош хай нормални миёна мегад. ҷои беҳтарина мега соҳибшон. ҳамихел маълумот аст. ин квартира бо вариантҳои алишӣ ҳам дорад. духонага квартира дар дуюм ошина 40 квадрати метр бо нархи 330,000 сомонӣ. хайхтон бинед бародарон, қимати арзон. ин нарх аст соҳибшон 330,000 сомонӣ. ҷои беҳтарина мега соҳибшон. бо арзонтар карда метия мега савдо дорад. вариантҳои алишӣ ҳам ҳаст. ягон хонаи ҳавлигӣ дар территорияи ҳазрати мавлоно ёки аз ваҳдат боша мега тарафҳои тезгар алиш мекунем. марҳамат дигар маълумотро гирем. квартираи фурӯшии навбатии автобарадорон қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки шаҳри Қоронтепа, пеши терминали бозор гуфтагасай, бозори Калон, пушти терминали Калони шаҳри Бохтар, яъне ки пеши бозори Калон гуфтагасай. духонага квартира автобарадорон дар дуюм ошина қарор дорад. 50 квадрати метр мега кардарони квартира мегад Калон аст, ки обсвет пастияни аст. ошхона, яъне ки ҳама хел чизо, кухни, термис ҳаст. бардон ванна, ҳама хел чизо. хона ремонти нав кардагӣ аст мега. намихел састияни ремонтош намихелай мега сарош намефурӯшад мега бо нархи 200,000 сомонӣ. боз муомила ва савдо дорад. кадоме ки конкретно мехарад мега бияд аз пеш бинад, бо ягон чи муомила мекунем аз 200,000 сомонӣ. хоб бардорон, ба кадоми шумо маъқул ки ҳастад, марҳамат рақамошон модаги аст, метавонед тамос гирифта бештар маълумотро аз соҳибашон гирен. шумо агарам хали квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ки замини холӣ, мошин, мағоза, ягон техника дошта бошед барои фурӯхтан, метавонед ки маълумоти пурраша қатъи суратош дар номерои имо ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯш рекламада мегузорем. ин бор 12 хонаи фурӯши пешкаш кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.